حتی زیاد بودن. در یک شب تا 200 وظیفه می رفتیم. نه ورچخو میکردن نه شوفی رو. به نوبت می رفتیم. бригадаи 17 Муродова, 17 бригада Муродова, ронанда Алиева ба давлат ҳозир шавед. ронанда Алиева ба давлат ҳозир шавед. در یوری تعجیلی استقلال راننده در کره. بعد من اومدم اول کمتر چی کردن که زن نمی شود یوری تعجیلی در کار کرده نمیتوند. نیکی من گفتم من کار میکنم. من قبول کردم. این سال 5 است که من در یوری تعجیلی راننده شده کار میکنم. شریفماҳ علیева дар миёни 90 ронандаи мошини ёрии таъҷилӣ дар бемористони истиқлоли пойтахт ягона зан аст. ӯ 65 сол дорад ва дар шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунад. 45 соли ахири умрашро пушти чамбараки мошин сипарӣ кардааст. апай Шарифа ки хеле ки мегӯянд ба гурӯҳи риск дохил мешид барои бемор шудан ба ин беморӣ, ҳамчун аз синну сол новобаста аз ин омада вазифаҳои худро иҷро мекард. дар давраи коронавирус вақти дежурство меистодем, мерафтем дежурство меомадем, ҳамча ба дар мекардем, ҳам пишокӯи сафеда ба дар мекардем. буҷа аделни ҳами хеле чӣ буд, хлор мондагӣ хеле бакои калон буд. ҳамҷа мепартофтем меомадем хона дабо даҳан дар дабо антисептика ҳама чӣ даҳан дар хона да ҳаст мекардем. баъд хона медуромадем, сара калара мешутем, баъд навиро қати мешутем. ха 1-2 ҳафта касал шудем. не, баъд дар хона табобат кардем. айҷа телефон кардан ки биём ҷа чӣ хол кунем. ман гуфтам не, ман хонада табобат мекунам. бо ай тарафи ҳами корхона бо ёрдам кардан дору пору ҳамара. вақте модарам бемор шуда буд, дига аз ҷониби худованд худашака иншоалло бо хай худованд шифош дод, бо ина бо хест ба по хест бо рафт бо хизмати халда тарс ҳама уже мақсад айбайн рафт. мо хела шид ами 4 фарзандем. ма акаву додару мегем мақсад модармона хай басакам мисол мега агар буфуратон ман агар касал шавам мара намонем шумо кор кунем. яки бо местем бозиқ мешем, бо мегем хай модаре чӣ қадр аст боша модаре биё дар ин васта садқа. шарифамоҳ 4 писар ва 21 набера дорад. шавҳараш чанд соли пеш вафтидааст. дар хонавода нақши падару модарро иҷро мекунад. дар ҷои кор ва маъракаҳо эҳтиромаш мекунанд. баъзан бо шӯхӣ ӯро мард ном мебаранд.
апай Шарифамоҳ ҳамчун ронанда дар бригадаи мо бениҳоят масъулият буда ба даъватҳо сари вақт мебарояд. ҳамчун як ронанда ба мо кӯмаки беш ба мо мерасонад, чунки дар сари чамбарак нишаста ин бениҳоят ҳам мушкил мебошад. Чунин дар раҳҳои зимистона сардӣ ба ҳамаи нигоҳ накарда кӯшиш менамояд ки сари вақт дар назди беморон расонад, барое ки ҳар як лаҳзае ки тӯл мекашад ин барои бемор, барои мо духтурон бениҳоят зарур мебошад. мешавад ки ҳамон аппаратро мисол ҳамроҳии мо ёрдам мекунад ё ин ки пайваст менамояд, бо ҳамроҳии мо кӯмаки бениҳоят андоза дорад. рӯзҳои аввали шиддати ҳамагирии коронавирус Шарифамоҳ соҳиби мошини нави ёрии таъҷилӣ шуд. аз се мошини наве ки дар он рӯзҳо кишвари Қатар ба Тоҷикистон кӯмак кард, якеро ба Шарифамоҳ доданд. ҳоло дар ин шуъба 19 мошини ёрии таъҷилӣ шабона рӯз фаъол аст. аммо барои ронандаҳои ёрии таъҷилӣ дар Тоҷикистон як мушкиле ки қаблан вуҷуд дошт дар замони пандемия низ боқӣ мондааст. бисёр ҳолатҳои шидагие ки мисол мо бемор дар дуруни мошин вазнӣ бояд тез бурда расонем. дар ҳамин момент сиренаро ключин мекунем, роҳмо намедиҳанд ронандаҳо. баъд маҷбур мешем ки қалчиён даъво кунем. мерем бисёри хонаҳо, ҳамин хонаҳое ки даъват метаҳанд, мерем нест, адресаш нест. баъд мекавем ягон мерем пешои хона мошино мондагӣ гузашта наметонем. мошина ман мекунем, духтур мефурӯяд, баъд меравад. Шарифамоҳ дар баробари дигар ронандаҳои ёрии таъҷилӣ замони ҳамагирии коронавирус 3 дафъа кӯмаки молӣ гирифтааст. ҳар бор 800 сомонӣ. кӯмаки мардуми хайрхоҳ ба кормандони шуъбаи ёрии таъҷилии бемористони Истиқлоли Душанбе низ дар он рӯзҳои вазнини пандемия сазовори таҳсин буд. меовардан ҳами хел ёрдам кардан. ҳами одамо овардан дар ҳамҷа мошин орди, шакар, қанд ҳамаро тақсимот кардан. бо дар ҳамҷа дегода ош мекардан, тақсим мекардан ҳамаро. хайру саховатшон бисёр буд. дар авҷи пандемияи коронавирус мисли Шарифамоҳ чандин нафар аз табибон ва ронандаҳои ёрии таъҷилӣ ба ҳар навъе ин бемориро пушти сар карданд. аммо омори расмии гирифторон ва фавтидаҳо аз коронавирус ва илтиҳоби шуш дар миёни кормандони тиб эълон нашудааст. дар ин давра Шарифамоҳ мисли дигар кормандони ҷабҳаи аввали мубориза бо коронавирус рӯзҳои сахт ва лаҳзаҳои мушкили равониро пушти сар кардааст. ҳоло кори Шарифамоҳ ва ҳамкоронаш ба реҷаи маъмулӣ баргаштааст ва ӯ умед дорад ки чунин рӯзҳои сахти пандемия дигар бора ҷомеаро такон намедиҳад.